پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مرزبان و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید وطن تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи тилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. имрӯз дар барнома нерӯгоҳи барқи обии Роғун таҷассумгари қудрату иродаи миллати тоҷик ва рамзи фардои дурахшон аст. ин кохи нур аз миёни кӯҳҳои сарбафалак қомат афрохта ба ҳар хонадон гармӣ, рӯшноӣ ва умеди зиндагӣ мебахшад. идомаи кӯмакҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардагони офати табиӣ дар лаҳзаҳое ки мардум ба дастгирӣ ниёз доранд, ғамхории роҳбарият чун нури умед қалбҳоро гарм месозад ва бовариро ба фардои нек қавӣ мегардонад. содироти маҳсулоти ватанӣ ба бозорҳои хориҷӣ сол ба сол рушд намуда талабот ба мева ва хушкмеваҳои Тоҷикистон пайваста бештар мегардад. ҳамкориҳо дар самти содирот густариш ёфта барои таҳкими робитаҳои иқтисодӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. оила чароғи зиндагӣ, сарчашмаи меҳру муҳаббат ва пояи устувори ҷомеа. маҳз дар фазои гарми оила инсон сабақи эҳтиром ва инсондӯстиро меомӯзад. таҷлили рӯзи байналмилалии оила дар кишвар. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи тилоотии ахбор. корҳои сохтмонӣ дар бузургтарин иншооти гидроэнергетикӣ, нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо суръати баланд идома доранд. шабонарӯзӣ дар бунёди ин иншооти муҳими аср зиёда аз 19 000 кормандони муҳандисию техникӣ фаъолият менамоянд, ки аз онҳо тақрибан 18 000 нафарро мутахассисони ватанӣ ташкил медиҳанд. ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар гузориши ҳамкорони мо пешниҳоди шумо мегардад. наздики 18 сол аст ки сохтмон ва бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо суръат ва бо нерӯи тоза ҷараён дорад. нерӯгоҳи барқи обии Роғун заминагузори фардои дурахшони Тоҷикистони соҳиб истиқлол мебошад. аз ин рӯ родмардони бонангу номуси ватан иншооти бузурги гидроэнергетикии асрро бо ақл, заковат, хират ва бозуи худ месозанд, то ба ҳар хонадон гармӣ, равшанӣ ва нуру зиё оваранд. қадам ба қадам иҷро гардидани корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки дар доираи ҳадафҳои рушд амалӣ мегарданд, аз созандагиҳои бемисл ва бунёдкориҳои бесобиқа дар кишвар дарак медиҳад. ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ мондани корҳои сохтмонӣ дар қитъаҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи обии Роғун рӯзи ба истифода додани чунин иншооти нодири гидроэнергетикиро дар кишвар наздик менамояд. инҷо сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун аст. дар сарбанди нерӯгоҳ ба ҳолати 13 май дар ҳаҷми 56174 метри мукааб ва дар маҷмӯъ 45,591,921 метри мукааб мавод хобонида шудааст, ки он 57.7% ҳаҷми лоиҳавиро ташкил медиҳад. сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз якчанд қисм иборат аст, ки ядро қисми асосии он аст. маводи гилхоки сангрезадор барои ядрои сарбанд дар кони ҳабдаи нерӯгоҳ омода карда мешавад. маводи гилхок дар ин кон ба воситаи дастгоҳҳои муосири мобилӣ ва автомашинаҳо коркард ва захира мегарданд ва баъдан ба ядрои сарбанд интиқол дода мешаванд. дар ядро тарзи хобондани сублинке яъне ки зона 1 0.2 мо ҳар як 30 сантиметри мерезем. дар натиҷаи 30 сантиметр рехтан каток зада мешавад. баъди каток задан мо тест мегирем аз он.
вақте тест гирифтем барои дим силои рехтан мо иҷозат медиҳем ки ҳамин дим силоида иҷозат дода мешавад ё не. ҳаҷми лоиҳавии маводи гилхоки сангрезадор 7,4 миллион метри мукаабро ташкил дода то ба имрӯз дар ядро дар ҳаҷми 3,6 миллион метри мукааб мавод хобонида шудааст. дар призмаи такядевори поёнии сарбанд бошад корҳои хобонидани маводи шағалзамин дар сатҳҳои 1147-1160 метр аз сатҳи баҳр ва дар призмаи такядевори болоии сарбанд дар сатҳҳои 1145-1146 метр идома ёфта ба ҳолати 13 май дар ҳаҷми 424,024 метри мукааб мавод хобонида шудааст. муддати 10 сол мешавад ки дар ин иншооти бузург нерӯҳои барқии оби Роғун кор ва фаъолият дорам. айни замон кор дар нерӯҳои барқии оби Роғун дар ду сам басти якум рӯзона басти дуюм шабона кор ва фаъолият карда истодаем. рафти кормон аз гилхок ки қабат ба қабат хобонда истодаем таҳти назорати озмоишгоҳ қарор дорад ки ҳар як қабати рехтаи мо озмоишгоҳ гузаронида шуда баъд қабати дигарро сар мекунем. мо дар нуқтаи 1118 қарор дорем. умед аз он дорем ки бо нуқтаҳои муайян карда шудае ки ваъда додаем мо ба сари баланд мерасем. ман ифтихор аз он мекунам ки дар тоҷикистони худам саҳми беандозаи худро гузошта истодам. иҷрои корҳои сохтмонӣ дар иншооти обқабулкунаки доимӣ ва қисми болоии нақбҳои обрасони агрегатҳои 1 ва 6 шабонарӯзӣ идома доранд. айни замон дар ин иншоот ба иҷрои корҳои хокбардорӣ, битонпошӣ, гузоштани анкерҳои тибқи лоиҳа муайян гардида, битонхобонии зинаҳо ва пармагарии чоҳҳои заҳкаш, ҳамзамон иҷрои корҳои нақбканӣ ва сементатсияи мустаҳкамкунанда дар қисмати болоии нақбҳои обрасони агрегатҳои 1 ва 6 ҷараён доранд. дар мавзеи даромадгоҳи обрасонҳои 3 ва 4 дар сатҳи 1152 метр аз сатҳи баҳр хобонидани бетони конструктивии каф оғоз гардидааст. мо аз соли 2009 дар ҳамиҷа кор мекунем. корҳои бетонӣ, арматурбандӣ, бетонгирӣ, қолаббандӣ ва дигар корҳоро иҷро карда истодаем. то ин замон дар ин мавзе корҳои хокбардорӣ ба пуррагӣ ба анҷом расонида шуда, бетони пошанда 57%, пармагарӣ ва гузоштани анкерҳои АЖГ 87%, пармагарӣ ва гузоштани анкерҳо 78% ва анкерҳои ДЗК бошад 62% иҷро гардидаанд. хобонидани бетони конструктивии зинаҳо 57 ва пармагарии чоҳҳои заҳкаш то ба имрӯз 28% иҷро гардидаанд. имрӯзҳо ҳазорон фидоёни роҳи дурахшони кишвар дар ҳама қитъаҳои сохтмонии нерӯҳои барқи обии Роғун ки майдони воқеии корзоро мемонад заҳмат кашида тамоми ҷузъиёти корҳои сохтмониро то корҳои бунёдӣ бо азму иродаи қавӣ ва ифтихорот анҷом медиҳанд. ин ҷавонмардони бонангу ватандӯст хуб медонанд ки бунёди нерӯҳои барқи обии Роғун барои ояндаи дурахшони давлату миллат заминаи устувор фароҳам меорад. имрӯз дар прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозӣ ки дар прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки муовини якуми сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти санҷишии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳоким Холиқзода ва роҳбарони мақомоти назоратию санҷишӣ баргузор гардид, рафти иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ, фароҳам овардани фазои мусоид ба рушди фаъолияти соҳибкорӣ ва ҷалби сармоягузорӣ, риоя ва иҷрои талаботи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ, аз ҷумла дар бораи маратори ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ баррасӣ шуда, вобаста ба тартиби санҷишҳо ва риояи талаботҳои меъёрӣ ӯҳдадориҳо мушаххас карда шуд. таъкид гардид ки яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии ҳукумати ҷумҳурӣ ба дастгирии ҳамаҷонибаи ташаббусҳои соҳибкорону сармоягузорон равона гардида, фаъолияти соҳибкориву сармоягузорӣ ҳамчун омили рушди иқтисоди миллӣ эътироф гардидааст. дар ин замина дар доираи ислоҳот ва такмили қонунгузорӣ оид ба санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор
шумораи мақомоти санҷишӣ аз 31 адади соли 2016 ба 23 адад дар соли 2025 кам карда шуда, шумораи санҷишҳо аз 186750 дар соли 2017 ба 862 ҳолат дар соли 2025 расонда шудааст. шумораи субъектҳои соҳибкорӣ бошад аз 338 ҳазори соли 2021 ба 386 ҳазор расидааст. маҳз бо ташаббуси бевосита президенти кишвар бо мақсади дастгирии соҳибкорӣ давоми солҳои 2008-2025 ба санҷишҳо дар фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ 5 маротиба мораторий эълон гардид. аз ҷумла дар асоси фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 10 январи соли 2025 ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мораторий ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ аз 11 феврали соли 2025 ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ба истиснои санҷишҳои мақомоти андоз то 1 январи соли 2027 мораторий эълон шудааст. дар ҷаласа зикр гардид ки дар баробари риояи талаботи қонунгузории номбурда дар фаъолияти мақомоти назоратию санҷишӣ ҳолатҳои дахолат ба фаъолияти соҳибкорон, гузарондани санҷишҳои беасос ва дигар камбудиву қонунвайронкуниҳо ҷой доранд. санҷишу таҳлилҳои прокурорӣ нишон доданд ки аз тарафи баъзе мақомоти назоратию санҷишӣ дар 170 ҳолат фаъолияти субъектҳои соҳибкории алоҳида бидуни риояи тартиби бақайдгирии расмӣ бархилофи муқаррароти қонунгузорӣ дар бораи мораторий ба санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагирор мавриди санҷиш қарор гирифта. дар ин хусус ба мақомоти омор маълумоти пурра ва саҳеҳ пешниҳод нашудааст. бинобар ин мақомоти прокуратура дар солҳои 2024-2025 дар самти назорати риоя ва иҷрои талаботи қонунгузорӣ оид ба моратории ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ 1842 ҳолати қонунвайронкуниро ошкор ва баҳри бартараф намудани он 424 амр ва 385 пешниҳод бароварда ба 518 санади ғайриқонунӣ эътироз овард ва 506 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ ва маъмурӣ кашида шуда 64 парвандаи ҷинояти оғоз аз ҷумла 906 ҳазор сомонӣ зарари расонда шуда барқарор карда шуд. иброз гардид ки татбиқи моратория ба кам шудани шумораи санҷишҳо тадриҷан аз байн бурдани дахолат ба фаъолияти соҳибкорӣ, беҳтар шудани фазои соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ, рушди бахши хусусӣ ва таъсиси ҷойҳои корӣ таъсири мусбат расонида ба беҳбудӣ ва некуаҳолии мардум мусоидат менамояд. дар ин раванд диққати мақомоти назоратию санҷишӣ ва мақомоти дахолдори давлатӣ ба таъмини риоя ва иҷрои ҳатмии қонунгузории мазкур ҷалб гардида табиқи сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат барои фароҳам овардани фазои мусоид ба рушди соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ зарур шумурда шуд. дар ноҳияи раст ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баргузор гардида дар доираи он масъалаҳои муҳими таъмини волояти қонун, таҳкими тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ ва тақвияти ҳамкории байниидоравӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи рашт дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ баргузор гардид. дар кори ҷаласа роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, прокуратура, ҳифзи ҳуқуқ, амният, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо ва дигар шахсони масъул ширкат доштанд. зимни ҷаласа як қатор масъалаҳои муҳим вобаста ба таъминоти волояти қонун, тартиботи ҷамъиятӣ ва амнияти шаҳрвандон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. аз ҷумла натиҷаи санҷиш, таҳлил ва ҷанбасти ҳолати иҷрои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ дар самти пешгирии таълимоти ғайрирасмии динии шаҳрвандон дар дохил ва хориҷи кишвар ва ба ватан баргардонидани онҳо давоми соли 2025 ва се моҳаи аввали соли 2026 муҳокима гардида оид ба пурзур намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва пешгирии омилҳои номатлуб ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. тибқи маълумотҳои оморӣ дар ҳудуди ноҳияи рашт 64 ҷиноятҳои одамкушӣ ва 60 ҷиноятҳои террористию экстремистии солҳои пешин содир шуда ба қайд гирифта шуда, бинобар ошкор нашудан ва дар кофтукоп қарор доштани айбдоршавандагон боздошта шудааст. дар давраи соли 2025 ва се моҳаи аввали соли ҷорӣ дар натиҷаи фаъолияти якҷояи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар минтақа ва ноҳияи рашт, раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ оид ба гурӯҳҳои ноҳияҳои рашт, раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ ва прокуратураи ноҳия
13 جنایت‌های کشتارهای سالهای پیشین پرونده‌های جنایتی با انجام تفتیشات به سود ارسال گردیده با حکم سود گناهکاران به جزاهای سزاوار محکوم شده. 8 عددی آن تحت تفتیشات در استحصالات پروکراتورای ناحیه رشت قرار دارند. همزمان حالت اجرای قانون جمهوری تاجیکستان درباره میلیسیا در فعالیت ناظرات منطقوی ریاست وزارت کارهای داخلی در منطقه و ناحیه رشت بخصوص در سمت آشکار و پیشگیری جنایت‌های دزدی و اوباشی مورد تحلیل و بررسی قرار گرفت. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷалби кормандони ниҳоду сохторҳои гуногун дар шаҳри душанбе ҷамъомад баргузор намуд. роҳҳои ошкору пешгирӣ ва монеъ шудан ба раванди ба вуқӯъ пайвастани амалҳои коррупсионӣ ҳадаф аз ташкилу баргузории ҷамъомад буд. гузориши ҳамкорони мо. дарёфти роҳу василаҳое ки мубориза бо кирдорҳои коррупсионӣ бояд муттаҳидона сурат гирад аз ҷумлаи муҳимтарин масъала зимни баргузории ҷамъомад буд. фароҳам сохтани шароит барои ба вуқӯъ пайвастани амалҳои коррупсионӣ ҷинояти ҳамвазн ба ҳолатҳои хиёнат ба миллат маҳсуб меёбад, чун коррупсия дар масири рушди давлат ва беҳбудии рӯзгори ҳар фард метавонад бузургтарин монеъаҳоро ба вуҷуд оварад. чунон ки пешвои муаззами миллат қайд намуданд, мубориза бо коррупсия танҳо вазифа як мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нест. дар ин кор тамоми аҳли ҷомеа, ҳар як фарди ҷомеа бояд саҳмгузор бошад. танҳо дар ҳамин сурат мо метавонем шиддати коррупсияро дар мамлакат коҳиш диҳем. масъалаҳои мубориза бо кирдорҳои коррупсионӣ аз нахустин рӯзҳои ба даст овардани истиқлолият зери таваҷҷӯҳи махсуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта. ҷиҳати пешгирӣ ва аз байн бурдани ин падида ва тавсеаи ҳамкориҳои давлат бо ҷомеаи шаҳрвандӣ заминаҳои дахлдори ҳуқуқиву сохторӣ фароҳам оварда шуданд. қонунгузории соҳавӣ низ роҷеъ ба пешгирӣ ва ба нестӣ бурдани коррупсия маҳз дар ҳамин замина таҳкиму такмил ёфтааст. баробари қабул ва такмили қонунҳои соҳавӣ имрӯз стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2003 мавриди амал қарор дорад. шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон нест ки дар асоси фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 14 декабри соли 2010 таъсис ёфтааст, тадбирҳои ҳукумат оид ба манъи амалҳои коррупсионӣ дар кишварро бозгӯ мекунад. аз ҳар як фарде ки ғурури миллию ҳисси ватандӯстӣ ва ҳуввияти миллӣ дорад даъват ба амал мерӯем ки зери сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат ҷиҳати пешгирӣ ва бартараф намудани сабаби шароитҳои ба коррупсия мусоидаткунанда таъмини самаранокии иҷрои барномаҳои давлати зидди коррупсионӣ бар ин васила дар боз ҳам пешрафту шукуфоии ватани азизамон яъне тоҷикистони азиз саҳми арзандаи хешро гузоранд. баробари рӯи даст гирифтани ин тадбирҳо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баргузории ҷамъомаду вохӯриҳо коррупсия ва зуҳуроти онро аз ҷумлаи омилҳои коҳишдиҳандаи нуфузи давлат дар арсаи ҷаҳон унвон мекунанд. ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мубориза бар зидди коррупсия вазифаи асосии мақомоти давлатӣ, ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳар як сокини кишвар буда барои фароҳам овардани фазои оштинопазир ба он ва ба ин раванд ҷалб намудани тамоми мақомоти давлатӣ, воситаҳои ахбори омма ва ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ аз ҷониби субъектҳои мубориза бар зидди коррупсия бояд чораҷӯӣ карда шавад. ҷамъомад ҷузъе аз ҳамин чораҷӯиҳо буд ки бо тавзеҳи ин ва дигар масъалаҳои мубориза бо коррупсия оғоз ва анҷом ёфт. расонидани кӯмакҳо ба сокинони аз офати табиӣ зарардидаи шаҳри Кӯлоб идома дорад. чунин кӯмакҳо дар партави сиёсати раъиятпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида ба таҳкими рӯҳияи ҳамбастагӣ ва дастгирии табақаҳои ниёзманди ҷомеа мусоидат менамояд. дар доираи сиёсати иҷтимоии давлат ва бо дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои зарардидаи шаҳри Кӯлоб кӯмакҳои навбатӣ расонида шуданд. ин навбат сокинони зарардида бо масъалаи сохтмонӣ таъмин гардида барои барқарор намудани манзилҳои истиқоматӣ аз ҷониби ниҳодҳои дахлдор тадбирҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. маврид ба зикр аст ки аз рӯзҳои аввали ба амал омадани ҳолати фавқулода оилаҳои зарардида зери таваҷҷӯҳ ва дастгирии роҳбарияти давлат қарор гирифта пайваста бо маводҳои ниёзи аввалия таъмин мешаванд. сокинон аз ғамхориҳои роҳбарияти давлат изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид медоранд ки дар чунин рӯзҳои душвор худро танҳо эҳсос намекунанд. масъулин иброз доштанд ки корҳои барқарорсозӣ марҳила ба марҳила идома ёфта ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ барои оилаҳои зарардида тамоми имкониятҳо сафарбар гардиданд. тавре зикр гардид расонидани чунин кӯмакҳо нишонаи таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи давлату ҳукумат нисбат ба мардум буда барои беҳтар гардидани шароити зиндагии сокинони зарардида мусоидат менамоянд.
дар доираи сиёсати инсонпарварона ва дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон инчунин бо саҳми шахсони саховатпеша ва соҳибкорони ватандӯст расонидани кӯмакҳои ҳамаҷониба ба оилаҳои аз офати табиӣ зардаи шаҳри Кӯлоб идома дорад. Кӯмакҳои навбатӣ ба сокинони маҳаллаҳои осебдидаи шаҳр расонида шуда ба зарардагон масъулаи сохтмонӣ ва дигар лавозимоти зарурӣ барои барқарорсозии манзилҳои истиқоматӣ ва инфраструктураи харобгардида дастрас гардид. Айни замон ба 52 хоҷагии зарардаи маҳаллаи хати роҳи шаҳр масъулаи сохтмонӣ пурра таъмин шуда, корҳои барқарорсозии иншоотҳои расон ва манзилҳои истиқоматии онҳо бо суръат идома доранд. Сокинони аз офати табиӣ зарардида барои чунин дастгириҳои саривақтӣ ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ намуда таъкид мекунанд, ки ин гуна таваҷҷӯҳу дастгирӣ дар рӯзҳои душвор ба онҳо нерӯи тоза ва умеди бештар мебахшад. Зарардидагон ҳамчунин иброз медоранд, ки давлату ҳукумат онҳоро танҳо нагузошта барои ҳарчи зудтар бартараф намудани паёмадҳои офати табиӣ тадбирҳои заруриро амалӣ намуда истоданд. Масъулин ва сухторҳои марбута низ таъкид менамоянд, ки дар марҳилаҳои минбаъда расонидани кӯмакҳо ба дигар оилаҳои зарарда идома ёфта, ҳамаи шаҳрвандони осебдида бо дастгирии зарурӣ фаро гирифта хоҳанд шуд. дар рӯзи панҷум иштирокдорони конфронси 35-уми минтақавии созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони милали муттаҳид барои Аврупо ва Осиёи марказӣ дар шаҳри Ҳисор бо низоми кишоварзии нодири ин минтақа шинос намуданд. Ҳикматло Назарзода гузориш медиҳад. иштирокчиёни конфронси 35-уми минтақавии созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони милали муттаҳид барои Аврупо ва Осиёи марказӣ дар шаҳри Ҳисор бо низоми кишоварзии нодири ин минтақа аз ҷумла боғҳои ангуру гелос ва гӯсфанди зоти ҳисорӣ аз наздик шинос гардиданд. зимни ворид гардидан ба гелосбоғи пурбор таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро таъм, лаззат ва сифати гелос ҷалб кард. ҳосили пурбори навъҳои гелоси дар ин боғот парваришёбанда заҳмати боғдорони шаҳри Ҳисорро нишон медиҳад. Кириенко Наталья Владимировна, заведующая кафедрой экономической теории и права Белорусского государственного аграрно-технического университета, доктор экономических наук, профессор. Хочу сказать, что Таджикистан не просто уникальная страна, а страна, где действительно производится большое количество сельскохозяйственной пищевой продукции. И сегодня нам представили сад черешни, где показывается огромная высокая урожайность за счет того, что сорт качественный и, соответственно, качественная будет продукция. Хочу отметить, что продукция очень вкусная и, соответственно, будет удовлетворять все потребительские вкусовые предпочтения разной категории сегментов. дар идома меҳмонон аз рамзи гӯсфанди ҳисорӣ, ки ҳоло даромадгоҳи шаҳри Ҳисорро ором медиҳад ва аз гузаштаи начандон дури ин зоти нодир, оламшумул ва беҳамто қисса мекунад, дидан карданд. ба иштирокчиёни чорабинии сатҳи баланд таъкид намуданд, ки гӯсфанди ҳисорӣ зоти тоҷикӣ асил буда, таърихи пайдоишаш ба давраҳои дур мерасад. пайдоишу парвариши он маҳз аз водии Ҳисор ибтидо гирифтааст. саршумори асосӣ ва зоти беҳтарини гӯсфанди ҳисорӣ дар Тоҷикистон мавҷуд буда, бештар дар водии Ҳисор ва вилояти Хатлон парвариш карда мешавад. маҳсулноки гӯсфанди зоти ҳисорӣ имрӯз мо то ба 200 кило ҳамин оварда расондем. имрӯз хоҷагии дехонӣ ҳоҷи ҳабибулло ва парвариши гӯсфанди зоти ҳисорӣ машғул аст. зиёдаи 20 сол ҳаст, ки мо парвариши зоти гӯсфанди ҳисорӣ ба роҳ мондаем. гӯсфанди зоти ҳисорӣ дар водии Ҳисор бисёр мутобиқ омода гардид. ба ҳамон хотир гӯсфанди зоти ҳисорӣ бисёр хуб парвариш меёбад. иштирокдорони конфронси сатҳи баланд ҳамзамон дар гардиши дараи алмосии шаҳри Ҳисор муҷассамаи гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури тоифии гулобиро тамошо намуданд. пайкарасозон бо тавсияи коршиносони соҳаи меъморӣ лоиҳаи маҷмуаро бо сабки меъмории анъанавии тоҷикӣ иборат аз ду пайкара, марду зан, ки сабати меваи ангур ва барача рӯи даст доранд, таърезӣ кардаанд. дар пояи муҷассамаи рамзӣ мақсади гузошта шудани он бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ҳаккокӣ карда шудааст. ворид гардидани дараи алмосӣ, гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури тоифии гулобӣ ба феҳристи низоми мероси кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ барои кулли мардуми Тоҷикистон ифтихори бузург аст. зеро Тоҷикистон на танҳо дар байни давлатҳои Осиёи марказӣ, балки дар миқёси кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил низ аввалин мамлакате мебошад, ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун давлати дорои низоми беназири таърихии кишоварзӣ, ки гуногунии баланди биологӣ, устувории экосистема ва мероси миллии фарҳангиро муттаҳид менамояд, эътироф гардидааст. дар қатори дигар пешниҳодҳое ки ҷаноби олӣ
از منبر سازمان ملل متحد پیشنهاد کردن. از اونجا اون پیشنهادی که پیوسته با تشبث سرور دولت محترم امام رحمان پیشنهاد کردن که واریزشوی دره الماسی با نوع بهترین انگور طایفه گلابی و ذات گوسفند هیستوری با میراث یگانه غیر مادی یونسکو این یک شرف بزرگ برای همه ما می باشد و این رو گفتن ممکن که همه این خوشخبرها همه این نویگری ها همش این میوه استقلالیت است. خود تصور کنید که اگر استقلالیت نمیشد امروز درباره انگور نوع طایفه گلابی و هم ذات گوسفند هیستوری ممکن هیچ کس معلومات هم نداشت. در ادامه اشتراکچیان چرابینی سطح بلند از باغ گیلاس انگوری طایفی گوسفند ذات حصاری و رسم و آیین‌های مردمی دیدن کردند. گفته شد که انگوری طایفی گلابی با طعم فرق نموده با بیماری‌ها تاب‌آور است و قابلیت خوبی نگهداری دارد. دره الماسی خصوصیتی طبیعی دره الماسی در آن است که برای پرورش انگوری طایفی مطابقت میکند که شب امین سلقین است، شب سلقین است، روز گرم است، سنگتاسپ است. از همین حساب انگوری طایفی гулоби мешавад дар даре Алмоси. Меня зовут Мадина, я приехала в делегации организации гражданского общества. Все были очень рады, в восторге просто выехать из города. То есть люди, которые работают в сельскохозяйственной сфере, хотели наконец-то посмотреть на то, что на самом деле происходит на полях. Хотели все познакомиться и поговорить с фермерами. Я вот смотрю сейчас по сторонам, коллеги с удовольствием знакомятся именно с фермерами. Да? То есть сидеть в конференц-зале, обсуждать это одно, но выехать, посмотреть своими глазами – это другое. Все очень ждали с момента, как мы выехали утром из города. Все время спрашивали, говорят, а когда мы на овец посмотрим, на Гисарск? Потому что нам очень красиво рассказали все, мы все приехали, очень хотели посмотреть. Честно говоря, там интересуется всем. На экспорт можно, сколько стоит. Поэтому, мне кажется, тур получился просто замечательный. таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро гӯсфандони зоти ҳисорӣ ки сару баданаш пурра қаду басташон зебо ва калону фарбеҳ ҷалб карданд. ҳузури коршиносони дохилу хориҷ ва ба селексияи халқӣ марбут донистани ин зоти нодир бозгӯӣ аз қадим ба чорводорӣ машғул будани миллати тоҷикро нишон медиҳад. таъкид гардид ки баъд аз ба феҳрист низоми мероси кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ ворид гардидани дараи алмосӣ барои рушди минтақаи алмосӣ хусусан бунёду таҷдиди роҳҳо ва ободонии деҳот дар ҳамкорӣ бо сокинони дараи алмосӣ нақшаи кори таҳризӣ гардид ки ҳадафи он рушду пешрафти ин мавзеи зебоманзар мебошад. ёдовар мешавем ки давоми 5 рӯз тоҷикистон мизбони конфронси 35-уми минтақавии созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид барои аврупо ва осиёи марказӣ гардид. ин чорабинӣ бо нуфуз ба баланд гардидани обрӯю нуфузи тоҷикистон ва муаррифии он ҳамчун давлати ташаббускор дар ҳалли масоили глобалӣ мусоидат менамояд. дар ин сафарҳо онҳо аз манзараҳои дилфиреб, меҳмоннавозии сатҳи баланд ва муҳайё намудани шароит бо худ хотираҳо мебаранд. ҳикматулло назарзода, маҳмад саиди камол барои барномаи иттилоотии ахбор. дар доираи симпозиуми байналмилалии олимону донишмандон ва муаррихону бостоншиносони дохил ва хориҷи кишвар ба мавзеъҳои тарихиву фарҳангии ноҳияҳои восеъ ховалинг ва балҷувони вилояти хатлон сафар намуда бо ёдгориҳои тарихӣ аз наздик шинос шуданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. хутали қадим пойгоҳи зуҳури забони тоҷикӣ, форсӣ ва тамаддуни бостонии минтақаи Осиёи марказӣ таҳти ҳамин унвон дар ноҳияҳои водии Кӯлоб симпозиуми байналмилалӣ баргузор гардид, ки дар он олимону муҳаққиқон ва донишмандон аз дохил ва хориҷи кишвар иштирок намуданд. дар доираи ин тадбир хатсайрҳо ташкил шуда меҳмонон аз мавзеъҳои тарихии ноҳияҳои восеъ, ховалинг ва балҷувон боздид ба амал оварданд. иштирокчиёни ин ҳамоиш нахуст ба мамнӯъгоҳи тарихиву фарҳангии ҳулбуг ташриф оварда аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восеъ бо як шукӯҳу шаомат гарму самимӣ истиқбол карда шуданд. фазои ин мавзеъи тарихиву фарҳангиро ҳунарҳои миллию мардумӣ ки маҳсули дастранҷи сокинони ноҳия мебошанд басо зебу зинат бахшида буд. ҳулбоки бостонӣ дар шафати роҳи мошингади душанбе Кӯлоб ҷойгир буда масоҳати он 16 гектарро дар бар гирифтааст. девори ҳимоявии қаср 2 метр паҳноӣ ва то 13 метр баландӣ дорад. ҳудуди қаср майдони 2 гектарро фарогир мебошад. манораҳои қалъа то 25 метр баландӣ доранд. таи солҳои соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва
дастгириҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баъди ҳазорсолаҳо пойтахти худталони қадим шаҳри ҳулбук марҳила ба марҳила эҳё гардида истодааст. боиси хурсандӣ аст ки дар заминаи ба феҳристи умумиҷаҳонии мероси фарҳангии ЮНЕСКО дохил шудани 11 ёдгориҳои таърихии фарҳангии хатлон бо номи хутал баргузор гаштани симпозиуми умумиҷаҳонӣ айн намудааст ва бисёр аҳамияти муҳим дорад. дар ин ҷо бисёр ёдгориҳои таърихӣ фарҳангӣ аст ки аҳамияти байналмилалӣ доранд. хусусан кулдараи хуалин ки умри бештар аз миллионсола дорад ва ҳамин муаррифигари таърихи фарҳанги тоҷикистони азизи мо дар арсаи байналмилалӣ мебошад. ғайр аз ин дигар ёдгориҳои таърихии табиӣ фарҳангӣ ҳастанд ки омӯзиши ҳар кадоми ҳаминҳо бисёр муҳим мебошад. маҳз ба хотири бузургдошт ва арзгузорӣ ба таъриху фарҳанг ва маданияти қадимии шаҳрсозии ниёгон мамнӯъгоҳи таърихию фарҳангии ҳулбук бо осорхона дар пойгоҳи шаҳри ҳулбук таъсис дода шудааст. осорхона ва қалъаи ҳулбук ҳамчун муассисаи фарҳангӣ ва ёдгории нодири таърихӣ таваҷҷӯҳи сайёҳонро низ бештар ҷалб менамояд. шаҳри ҳулбук яке аз марказҳои муҳими сиёсӣ, фарҳангӣ ва тиҷоратии замони давлати Сомониён буда дар таърихи давлатдории халқи тоҷик мақоми хос дорад. дар иртибот ба ин меъмории бошукӯҳ ва бозёфтҳои нодири бостонии он бар аъло шаҳодат медиҳанд. ҳамин тавр мавзеъҳои таърихӣ ва сайёҳии ноҳияи восеъ диққати меҳмонони дохил ва хориҷии мамлакатро ба худ ҷалб намуд. роҷеъ ба мавзеъи хутали қадим дар инкишофи пешрафти таърихи миллати тоҷик, омӯзиш ва аз бар намудани мероси гаронбаҳои таърихӣ филми ҳуҷҷатӣ сабт шудааст, ки дар идомаи ҳамоиш манзури меҳмонон ва дигар иштирокчиён гардонида шуд. ноҳияи хуалинги вилояти хатлон бо захираҳои нотакрори табиию фароғатӣ, мероси бойи таърихию фарҳангӣ барои эҳё ва ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ миёни дигар ноҳияҳои кишвар мақоми хосро соҳиб аст. муассисаи давлатии осорхона мамнӯъгоҳи ҷумҳуриявӣ ба номи восеъ воқеъ дар ноҳияи хуалинг низ аз мавзеъҳои таърихиву сайёҳии ноҳия маҳсуб ёфта ҳамасола олимону донишмандон ва шумораи зиёди сайёҳони дохил ва хориҷии мамлакат ба ин ҷо ташриф меоранд. дар осорхона 2574 нигораҳои таърихӣ мавҷуданд ки давраҳои асри санг то асри 19-ро дар бар мегирад. майдони умумии муассисаи давлатии осорхона мамнӯъгоҳи ҷумҳуриявӣ ба номи восеъ 3 гектарро дар бар гирифт. дар ҳар гӯшаи он расму мусаввара ва пайкараҳои ҳайвоноту паррандагони хонагӣ насб гардидааст, ки ин манзара диққати бештари меҳмононро ба ин мавзеъи хушбоду ҳаво ҷалб кард. дар идома иштирокчиёни симпозиум ба мавзеъи кулдараи ноҳияи хуалинг ташриф оварда ба бозёфтҳои таърихии ин мавзеъ низ ошноӣ пайдо намуданд. сайри таърихӣ олимону донишмандон ва муаррихон дар муассисаи давлатии маркази таърихию фарҳангии балҷувон низ хушу хотирмон сурат гирифт. дар ин тадбир намоиши ҳунарҳои мардумии дастранҷи сокинон аз қабили дузандагию буфандагӣ, оҳангарию чӯбтарошӣ ва дигар ҳунарҳои миллӣ пешниҳоди меҳмонон гардонида шуд. ҳайати иштирокчиён бо дидани чунин як намоишгоҳ ба ҳунари дастии ҳунармандони ноҳия баҳои баланд доданд. гуфта шуд, ки ин иқдом ба таҳкиму густариш ва ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ арҷ гузоштан ба таъриху фарҳанги пурғановати миллӣ мусоидат намуда заминаи устувор барои рушди мибадаи ҷомеаи шаҳрвандиро фароҳам месозад. дар ин замина оид ба таърихи давлатдорӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва дастовардҳои арзишманди миллати тоҷик изҳори назар карда шуд. сипас бо мақсади фароғати меҳмонон барномаи мукаммали фарҳангӣ пешниҳод гардид. анваршоҳ сайдализода, сайҳомиди шариф, ахбор. дар шаҳри душанбе аз ҷониби сарёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон нахустин намоишгоҳи маҳсулоти истеҳсолнамудаи муассисаҳои ислоҳӣ баргузор гардид. ин иқдоми муҳим дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар ва бо мақсади дастгирии рушди истеҳсолот, касбомӯзӣ ва ҷалби маҳкумшудаҳо ба меҳнати созанда роҳандозӣ шуд. дар ин намоишгоҳ маҳсулоти гуногуни истеҳсолии корхонаҳои саноатии муассисаҳои ислоҳӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд. меҳмонон ва иштирокдорони чорабинӣ бо навъҳои мухталифи маҳсулот аз ҷумла мебел, маҳсулоти дозандагӣ, масолеҳи сохтмонӣ, ашёи рӯзгор, маҳсулоти оҳангарӣ ва дигар номгӯи истеҳсолӣ аз наздик шинос шуданд. гуфта шуд, ки имрӯз муассисаҳои ислоҳӣ зиёда аз 150 номгӯи маҳсулот истеҳсол менамоянд, ки онҳо бо сифати баланд ва тарҳи замонавӣ мавриди таваҷҷӯҳи харидорон қарор гирифтаанд.
солҳои 2024-2025 дар мақоми низоми иҷрои ҷазои ҷиноятӣ солҳои рушди истеҳсолот эълон гардид. дар ин замина соли 2025 зиёда аз 140 ҷойи кории нав, 20 коргоҳҳои нави истеҳсолӣ ва 16 номгӯи нави маҳсулотҳо ба роҳ монда шуд. аз ҷумла истеҳсоли маҳлул барои шустушӯи зарфҳо, истеҳсоли маҳлул барои шустушӯи либос, собуни хоҷагидорӣ, собуни мушк, истеҳсоли ҷуроб ва дигар молу маҳсулотҳо ба роҳ монда шуд. ҳадафи асосии ташкили чунин намоишгоҳ муаррифии имкониятҳои истеҳсолии муассисаҳои ислоҳӣ, ҷалби сармоягузорон ва шарикони рушд, инчунин густариши ҳамкорӣ бо бахши хусусӣ ва ташкилотҳои байналмилалӣ мебошад. таъкид гардид ки дар баробари иҷрои ҷазо ҷалби маҳкумшудаҳо ба меҳнат ва омӯзиши касбу ҳунар яке аз самтҳои муҳими фаъолияти муассисаҳои ислоҳӣ ба ҳисоб меравад. зеро омӯзиши касб ба чунин афрод имконият медиҳад ки пас аз адои ҷазо ҳамчун шахсони соҳибҳунар ба зиндагӣ мустақилона баргашта барои худ ва аҳли оилаашон шароити мусоиди зиндагиро муҳайё созанд. ба гуфтаи масъулин, меҳнат ва касбомӯзӣ дар ташаккули маънавию иҷтимоии маҳкумшудаҳо таъсири мусбат дошта, ҳисси масъулиятшиносӣ ва эҳтиром ба арзишҳои ҷомеаро дар онҳо тақвият мебахшад. ҳамзамон рушди истеҳсолот дар муассисаҳои ислоҳӣ метавонад дар таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва баланд гардидани иқтидори иқтисодии соҳа нақши назаррас гузорад. иштирокдорони намоишгоҳ аз сифати маҳсулоти пешниҳодшуда изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид карданд ки ҳар як маҳсулот бозгӯи заҳмат, ҳунар ва маҳорати касбии истеҳсолкунандагони он мебошад. маҳз чунин тадбирҳо метавонанд муносибати ҷомеаро нисбат ба маҳкумшудаҳо тағйир дода, эътимодро ба раванди ислоҳ ва бозгашти онҳо ба ҳаёти муқаррарӣ бештар намояд. намоишгоҳи мазкур танҳо муаррифии молу маҳсулот набуда, балки бозгӯи он аст ки меҳнат, омӯзиш ва ҳунар метавонад барои инсон роҳи нави зиндагӣ ва бозгашт ба ҷомеаро боз намояд. бо дастгирии ҳукумати кишвар шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо техникаҳои замонавӣ таъмин шуданд. дар заминаи амалисозии ин иқдом кори кормандон осон ва сифати хизматрасонӣ дар соҳа беҳтар гардонида мешавад. гузориши хабарнигорони мо. ин намуди воситаҳои нақлиёт асосан дар бартарафсозии корҳои истеҳсолӣ ва тезонидани раванди таъмиру навсозии иншооти энергетикӣ истифода гардида кори мутахассисонро ба маротиб осон менамояд. 8 воситаи нақлиёти махсуси манипулятор ки бо дастгирии ҳукумати кишвар аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ харидорӣ шудааст, ба филиалҳои ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, шаҳрҳои Бохтар, Кӯлоб, Хуҷанд, Гулистон ва Истаравшан дастрас карда мешаванд. бо истифода аз ин техникаҳои муосир мо метавонем корҳои барқарорсозӣ ва хизматрасонии шабакаҳои барқиро дар муддатҳои кӯтоҳтарин ба итмом расонем. аз роҳбарияти кишвар ва масъулини соҳа барои дастгирӣ ва таваҷҷӯҳашон изҳори миннатдорӣ менамоям. дар муаррифии воситаҳои нақлиёти махсус, намояндагони ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик ва ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ таъкид намуданд ки роҳандозии ин иқдом ба рушди соҳа дастрасии таъминоти нерӯи барқ замина хоҳад гузошт. дар партави сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ ва тақвияти иқтидори содиротии кишвар, маҳсулоти ватанӣ ба бозорҳои хориҷӣ сол ба сол густариш меёбад. вилояти Халтон ҳамчунин минтақаи асосии аграрии мамлакат имрӯз дар таъмини бозори дохилӣ ва муаррифии маҳсулоти хушсифати ватанӣ дар сатҳи байналмилалӣ нақши муҳим дорад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорони мо. вилояти Хатлон аз калонтарин минтақаҳои аграрии мамлакат маҳсуб ёфта дорои иқлими гарму заминҳои ҳосилхез аст ва ин омил имкон медиҳад ки кишоварзон ҳосили фаровону хушсифати меваҷот ва зироати гуногуни кишоварзиро нисбат ба дигар минтақаҳои мамлакат барвақттар ҷамъоварӣ карда, дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ ҳамчунин содироти онро ба хориҷи мамлакат зиёд карда фоиданокии фаъолияти худро бештар намоянд. бо мақсади амалисозии дастуру супоришҳои роҳбари давлат ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ ва тақвияти содироти маҳсулоти ватанӣ ба хориҷи кишвар, аз вилояти Хатлон ба таври назаррас
густариш ёфта истодааст. Бо ибтикороти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар ҳамбастагӣ бо агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи мошинҳои боркаш маҳсулоти кишоварзиро ба хориҷи кишвар ба роҳ мондаанд. зимни гусели корвони мошинҳо масъулини вилоят иқдоми мазкурро муҳим арзёбӣ намуда таъкид доштанд ки вилояти Хатлон имкониятҳои васеъро дар ин самт доро мебошад. имкониятҳои фаровони табиӣ, иқлими мусоид ва меҳнати самараноки кишоварзон заминаи мусоидро барои афзоиши ҳаҷми истеҳсол ва содироти маҳсулот фароҳам овардааст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон тамоми тадбирҳоро андешида истодааст то ки иқтидори кишоварзӣ, иқтидори ҷамъоварии ҳосил ҳам дар бозори дохилӣ ва ҳам берун аз он, яъне ба содирот равона гардад ва ҳамзамон ситоди вилоятӣ ташкил карда шудааст ки дар доираи ин ситод тамоми мақомотҳои дахлдор фаъолияти худро бурда истоданд. имкониятҳои таъмини бозори дохилӣ ва ҳамзамон содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз вилояти Хатлон ниҳоят калон аст ва бинобар ин мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон тамоми тадбирҳоро андешида истодааст то ки ҳосил сари вақт ҷамъоварӣ карда шавад ва ба бозорҳои дохилӣ ва хориҷи кишвар бароварда шавад. вобаста ба иқлим ва дигар шароити мавҷуда хоҷагидорон дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон ва агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷамъоварӣ ва бандубасти содироти ҳосили фаровону хушсифати маҳсулот тақвият мебахшанд. яке аз иқдомҳое ки мақомот баҳри тадбири ин супоришҳо карда истодааст ин ба содирот равона намудани пиёзи барвақтӣ аст ки дар маҷмӯъ иқтидори вилояти Хатлон дар содироти пиёзи барвақтӣ ва умуман сабзавоти барвақтӣ ниҳоят калон аст ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон имрӯз бо якҷо бо агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифтанд ки ҳамарӯза зиёда аз 20 то 100 тонн маҳсулот ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. ҳамзамон бо мақсади дастгирии соҳибкорону содироткунандагон раванди ба расмиятдарории гумрукӣ соддаву шаффоф гардонида шуда барои содироти босуръати маҳсулоти кишоварзӣ тамоми шароити мусоид муҳайё карда шудааст. мо тасмим гирифтем ки бо ҳамроҳии бародарам Аширов Наврӯзҷон аз вилояти Хатлон 200 тонна маҳсулоти кишоварзиро ба хориҷи кишвар содирот намоем. тавре масъулини агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд, аз оғози мавсими содирот то имрӯз тавассути гузаргоҳҳои гумрукии ҷумҳурӣ аз вилояти Хатлон беш аз 3562 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба бозорҳои хориҷӣ интиқол дода шудааст. бино ба маълумоти пешниҳодгардида қисми асосии содиротро пиёзи барвақтӣ ташкил дода ҳаҷми он ба 2944 тонна мерасад. инчунин зиёда аз 226 тонна лаблабӯи сурх, 73 тонна зардолу, 20 тонна олу, 22 тонна карам, 20 тонна сирпиёз ва 257 тоннаи дигар навъҳои маҳсулоти кишоварзӣ ба кишварҳои хориҷӣ содирот гардидааст. маҳсулоти истеҳсолшуда асосан ба давлатҳои Россия, Қазоқистон, Қирғизистон, Афғонистон ва Туркия интиқол дода мешавад. ҳама сола 15 май рӯзи байналмилалии оила таҷлил мегардад. дар Тоҷикистон низ бахшида ба ин рӯз дар шаҳру ноҳияҳо ҳамоишҳои маърифатӣ доир шуд. ҳадаф аз баргузории чунин ҳамоишҳо муқаддас донистани арзишҳои оиладорӣ, нигоҳдории меҳру муҳаббат ва ҳамдигарфаҳмӣ дар оила, омода кардани фарзандон ба ҳаёти мустақилона, саҳми арзанда гузоштан дар таълиму тарбияи фарзандон ва дар рӯҳияӣ ва тандурустӣ ва хештаншиносӣ тарбия намудани онҳо мебошад. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. дар шаҳри Бохтар бо ибтикори Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи оила чорабинии фарҳангиву маърифатӣ бо иштироки фаъолон, намояндагони касбу кори гуногун, оилаҳои намунавӣ ва ҷавонон баргузор гардид. дар оғози чорабинӣ намоиши дастоварду маҳсули эҷоди фарзандони оилаҳои намунавиву масъулиятшинос ташкил карда шуда пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар ин намоишгоҳ ҳунарҳои мардумӣ, корҳои дастӣ, расмҳо, дастовардҳои илмӣ ва эҷодии наврасону ҷавонон муаррифӣ гардида иштирокчиён аз маҳорати баланди фарзандони ин оилаҳо
дидан намуданд. дар қисмати дигари чорабинии суханрониҳо вобаста ба аҳамияти оила дар ҷомеа, бунёди оилаи солим, баланд бардоштани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандон, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва ҳамчунин вобаста ба вазъи ҷомеаи ҷаҳонӣ, таъсири равандҳои муосир ба тарбияи насли ҷавон андешаронӣ намуданд. дар фарҷоми чорабинӣ ба як қатор оилаҳои намунавӣ дар тарбияи фарзандони соҳибилму соҳибкасб саҳми назаррас доранд, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар маркази фароғатии хуррамшаҳри ноҳияи Дағара бахшида ба рӯзи байналмилалии